дар мавзӯи баста шидани границаҳо ягон қарор буромадагӣ нестай со паспорти нав кутон карда метавонанд мақсади ба манфиати шумо. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. хоб мо имрӯз тасмим гирифтем ки комментарияҳои шуморо бисёртар хонда ба саволҳои шумо ҷавоб бигардонем. Бо диққат тамошо кунед. агар нафарҳое ки бихоҳед соҳиби 70 дона падарка бошед, барои шумо як тахфифи грандиоз меояд. ҳамин комментарияро бубинед, номери WhatsApp сохранит кардагиай, ҳамун номери WhatsApp-а дахтон сохранит кунед ва салом бинависонед. ҳамаи информатсияш барои шумо мерава. ҳазор раҳмати калом барои дастгиритон. Абдумалик нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. дар мавзӯи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ мегуфтӣ. ҳозир сар шидагӣ ҳаст ё ин ки не? баъд як саволи дигар мегӯянд ки қарор буромада границаҳоро маҳкам кардесиянд. ҳамин гап асос дорад ё ин ки не? дар мавзӯи баста шидани границаҳо ягон қарор буромадагӣ нестай ва границаҳо кушода хеле ки пештар буд. мушкилиша худтон медонед, айни ҳол ки ҳамин қадар мебошад ки мардум ба задержка даромадесанд, яъне ки аз границаи Қазоқистон задержка қати ворид шудесанд. дар масъалаи хизмати ҳарбӣ оли даъваткуниш сар шидагӣ нестай. бародари азиз, як кас нависондаи салом: сози яка, пешакӣ раҳмат. мегӯянд Тоҷикистон равӣ, 3 моҳ омада наметонӣ. роста яка? агар ки мигратсиони картаи шумо ҳамчун гости ба қайд гирифтагӣ бошад, бале ҳамин хел мебошад. бародар, як кас нависондаи салом: ман 27 июн омадам. мешавад фаҳмида ки запрет дорум ё ин ки не? мо ба ҳамаи шумо ҳамун ҷои шуғли аҳолиро тавсия метиҳем ки ҷавоби аниқ ва дурустша мегӯяд, яъне ҳамаи линияҳоро ва ё проверка карда метавонанд, ҷои шиноснома ва раводид. як каси дигар нависондае ки ҳакама видварения доштум, ҳозир паспортма проверка кардам, ҳуяй метавонам рафта. вақте ки шумо билет харидорӣ мекунед, аз ҳамун ҷои билет мехаред, як бори дигар боз проверка кунед пеш аз билет харидантон. мақсад ба фоидаи худтон мебошад, бо дилпиртар мешавед. Суҳроб Азизов нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. патент надорум, Тоҷикистон рафтанда, аэропорта ҳеч намегӯянд. мо дар ин масъала бисёр гап задагӣ ҳастем ки вақте шумо патент надоред ва мебироед аз Россия, дар ҳамун таможни контрол вақти паспорти шуморо печат мезананд, агар ки аз шумо напурсанд аз рӯи мигратсиони карта дида патент, ягон мушкилӣ намешавад. хоб тамошобинони азиз, касе ки бихоҳад границаи Қазоқистон сафар кунад, рақамошон дар рӯи экран мебирояд. одамои бовариноканд, занг бизанед, муроҷиат кунед, шуморо назар ба дигар ширкатҳо бо нархи арзон мегирад, ба границаи Қазоқистон мебарад. Муродов нависондай: ассалому алайкум ака, ман дубор штраф дорам, яки патент дорам. ака Тоҷикистон бирам, омада метавонам Москва, ман штрафма сипоридам. бале, омада метавонед. агар ки шумо аз 2 та зиёд штраф медоштед, баъд вероятност мебуд ки вақти биромадан шуморо запрет кунанд, чунки шаҳрванди хориҷӣ дар Россия зиёда аз 2 та штрафи маъмурӣ бикунад, аллакай запретш мекунанд. як кас нависонда: ассалому алайкум, як савол доштам додари азиз, худованд умртона дароз кунад ки барои мардум сода карда мефаҳмонед. саволи ман ҳамин ки муҳлати загранпаспорти тоҷикӣ 1 сол зиёд шуд ки гузаштааст. агар ба ватан баргардӣ, проблема мешавад ё ягон роҳи дигар ҳаст? роҳи хубтар ва мақсад бемушкилиш ҳамин ки шумо ба посолствои ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки ба коркунҳои консулгарӣ муроҷиат мекунед, мисол паспорти нав кутон карда метавонанд, мақсади ба манфиати шумо. чунки вақте муҳлати загранпаспорт ба охир расидагиай, вар дигар эътибор надорад ва ба ягон ҷо сафар карданам наметавонед. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. ман бояд қати шумо гап занам, чӣ хел зангтон бизанам? номерота метавонӣ дар ҳамин комментария бинависонӣ, ёки савол дошта бошӣ, саволта бинавис, ҷавоб мегардонем. як кас нависондаи хизмати алтернативӣ кай оғоз мешавад? пеш аз сар шидани призов шумо метавонед аллакай рафта муроҷиат бикунед барои номнавис кардан дар ҳамун военкомати ноҳияи хитон. як кас нависонда: ассалому алайкум Сорбон. мефаҳмонди ман маъюби дуюм гурӯҳ, писарамро сардори хоҷагӣ карданӣ, ба куҷо муроҷиат кунам ва чӣ документ дар кор? ҳамира мефаҳмонди. дар оилам ҳеҷ кас кор намекунад. пешакӣ раҳмат. вақте ки шумо фарзандтона сардори оила карданӣ мешавед, аз ҷои зисти хитон аввал справка мегиред ва ҳамун справкара бо паспорти хитон ва бо заксе ки бо шавҳартон доред, мисол ё бо оилатон доред, ҳамунро гирифта, баъдан шиносномаи фарзандтона гирифта ба военкомати ҷои зисти хитон, ноҳияи хитон
пешниҳод мекунед, яъне ки меспорен. тафтиш карда меброянд дар ҳақиқат ки мисол то'г'ри боша гуфтаҳои шумо, сардори оила ба қайд гирифта мешавад дар ин ҳолат. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ, то наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.